Салом алайкум, бародарони азиз. Хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Ин видеои мо дар бораи чӣ тавр аз Play Market без сум скачать кардани бозиҳо, программаҳо. Ишқилиб ҳамтари Play Market, аз даруни Play Market чӣ намуд бозиҳои, чӣ любой намуд чизоша без сум скачать кардан. Ба мо дар кор аст, яъне Telegram дар кор аст. Бародарони азиз, бисёриҳо таърифҳое ҳастанд дар Мегафон, Тисел, дар ҳамин дуруни Тоҷикистон, ки телеграмшон бепул бошад. То бародарони азиз, ҳастанд тарифи 99 сумаи Мегафон ҳастай, 39 сумаш ҳастай, 49 сумаш ҳастай, 29 сумаш ҳастай. Ишқилиб ҳамин телеграмтон фақат бепул бошад, тамом. Медроем ба Телеграм. Дар поиск менависем ба англисӣ Play менависем, бародарони азиз. Вақти Play Market нависондем, Play Market TJ нависондагиай. Уда надроем, бародарони азиз. Play Market инҷа чандта Play Market, як тишта, бародарони азиз, Play Market оригинал нависондагиай, бародаро. Пахш мекунем дамо. Ина чӣ хел мебинем, бародарони азиз, Play Market присоединиться пахш мекунем. Присоединиться, бародарони азиз, пахш мекунем. Иҷа, бародарони азиз, вақти Play Market шумо бепул боша, бародарони азиз, фақат ҳамин телеграми шумо бепул бошад, тамом. Иҷа, бародарони азиз, нигоҳ кунед, ҳама ҳамин бозиҳоро инан чӣ хел мебинед. Dream League 2021 инҷа скачатш ҳастай. Ина, бародарони азиз, тада 378 мегабайт буда. Полный ҳамин бозиро полныйш ҳастай. Нигоҳ кунед, ҳаҷми 381 мегабайт. Инҷа стрелкача сини поёна, бародарони азиз, пахш мекунем, скачатш кардан мегира, бародарони азиз. Фақат телеграмтон бепул бошад, тамом, бародарони азиз. Инҷа ҳамаи бозиҳо ҳастай телеграм да. Ина, бародарони азиз, ина любой бозӣ, ина бозӣ 113 мегабайт. Ина нигоҳ кунем, бародарони азиз, ина любой бозӣ ҳастай. Нигоҳ кунед, 400 чанд мегабайт. Бозиҳои качественный ҳамаш ҳастанд, бародарон. Метавонед бидроен, скачать кунед. Чӣ хел мебинед, ссылкаи ҳамин бот дар закреплённый комментария мебошад. Чӣ хел мебинед, ина снайпер, бародарони азиз, 1400. Бо форатон, бародарони азиз, ина инҷа се нуқтача болода пахш кунем, поиск, чӣ бозии маъқултонай. Масалан, GTA менависем, поиск метем. Ина чӣ хел мебинед, ина поёнда як из шаш кагия, бародарони азиз, яъне шашта GTA ёфт, бародарон. Ина чӣ хел мебинед, якум GTA-мон GTA San Andreas, яъне GTA San Andreas Theft Auto, якум мошина қадимаам хеле чӣ хел дорад, як гигаву 870 мегабайт. Ранги компютере, бародарони азиз. Ина поён меем, стрелкачаш ҳаста, меҷиқем, скачатш мекунад худаш, бародарони азиз. Бо намиҷа як из шаш каги, намиҷа стрелкача сини болоай поёнда пахш мекунем, сини боло, сини боло пахш кардем, бародарони азиз. Дуюм GTA-ро нишон медиҳад, яъне GTA V Uzb, яъне GTA узбекӣ буда, бародарони азиз, 962 мегабайт. Инам хеле, бародарони азиз, шашта GTA. Инаиша стрелкачаро боло пахш мекунем. Бо дигариш намеям, бародарони азиз, GTA Vice City бо пахш мекунем, чорумшам нишон медиҳад, ишам GTA Vice City буда. Панҷумшам, бародарони азиз, иш GTA San Andreas, GTA се буда, ина GTA San Andreas се буда, ба фикрам. Хай бародарон, ина шашум GTA-ш, ами GTA, просто дига хелеш. Бо бародарони азиз, фуратон любой намуд бозиҳоро метавонед, мошин, Call of Duty, масалан Call of Duty дида бошед. Call of Duty. Ҳамаи чизҳоро, бародарони азиз, ҳастед дар инҷа, медроен, скачать мекунед, бозӣ мекунед, бародарони азиз. Программа ҳастед, бародарон, форатон программа, номи программатонро бинависен, меброя. Ман номша, бародарони азиз, хатто задам. Call of Duty. Бародарони азиз, номша хато задам. Ҳамин Call of Duty ҳамаи ҳамин бозиҳо ҳастед, ина чӣ хел мебинед. Асфалт, бародарони азиз, Асфалт на, бародарони азиз, 2 гига память. Медонед, ина скачать, ссылка син поён, скачать мекунед, бозӣ мекунед Асфалт на. Ина, бародарони азиз, бо PUBG ҳастай, метавонед скачать кунед, бозӣ кунед, бародарон. Ссылкаи ҳамин бот, яъне Play Market, Telegram дар закреплённый комментария метавонед биред, скачать кунед, сумкор кунед, яъне скачать кунед, бозӣ кунед. Хай, бародарони азиз, дар видео лайк монед, видеоро поделиться кунед, ки аз дигарон ҳам бохабар шаванд аз ин Play Market бепул дар Telegram дар Тоҷикистон. Хай, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид. Дар канал подписаться кунед ҳатман. Ҳамаш ҳаст. Як GTA, азиз, GTA Vice City, 1 гига 400 чанд GTA, яъне бозӣ ҳамаш ҳастай, бародарон. Метавонед бидурон, скачать кунед, бозӣ кунед. Хай, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид.